Аз шумо хоҳиш дорам, хоҳарону бародарони азиз, кӯмак кунед, фарзанди моро дастонаш кушода шаванд ва оянда барои фарзандони худ дастгирӣ карда тавонад. Яъне бине, ки модараш аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад. Ба хотири Аллоҳ, лайк, комментария ва ҳамин наворо чӣ қадаре метавонед, ба дигарон равон кунед, то ки дарди ҳамин бародарро ҳама бифаҳманд. Мо ба корҳои хайр даъват кардестем, ба корҳои бад не, ба корҳои фоҳишагӣ не, ба корҳои хайре, ки аз ин аҷру подош мегирем. Ба хотири Аллоҳ. Бародарону хоҳарони азиз, ман модари ҳамин Қаландар ҳастам, ки Қаландар ба касали пӯст гирифтор аст. Дастонаш маҳкам шуданд. Ин чӣ хеле мебинед, дастони амиро маҳкам шуданд. Ба Россия равона кунем мегем, ки дастонашро ҷарроҳӣ кунанд. 500 000 фармиданд. Аллакай ба дастгирии шумо 300 000 бучидааст, 200 000-и дига мондааст. Аз шумо хоҳиш дорам, хоҳарону бародарони азиз, кӯмак кунед, фарзанди моро дастонаш кушода шаванд ва оянда барои фарзандони худ дастгирӣ карда тавонад. Дар ҳаққи шумо дар моҳи шарифи Рамазон дуо мекунем, ки фарзанди моро дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Инҷа картаи Сбербанк Россия дорем ба номи Гафур Рамазонишоҳ. Номерои карта 5228 6005 3296 7470. Картаи Душанбе дорам аз номи худам, Гафур Қаландар. Номерои карта 9762 0001 1299 4834. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки хеле вақти Алайкум, бародарон, хоҳарони гиромӣ, хуб аст, иншоаллоҳ, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Ҳамин бародаре, ки мебинед, ҳолаш бисёр бад аст, аз мову шумо кӯмак талаб кардистааст. Бовар кунед, Аллоҳ шоҳид аст, ягон бародар ва хоҳар то зуруш набиёяд, рӯи экран намебирояд, аз мардум кӯмак талаб намекунад. Яъне ҳар як бародар ва хоҳаре, ки зуруш мебиёяд, пас он рӯи экран мебирояд, аз ҳар як бародар ва хоҳараш кӯмак талаб мекунад. Бародарон, хоҳарони гиромӣ, мо волонтёрҳоро равон кардем, дидан, ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмаки мову шумо дорад. Биё, якҷо шавем, ҳамин бародарро кӯмак кунем, дастгирӣ кунем, то ки ҳамин дарде, ки Аллоҳ додааст, мо сабаб шавему ҳамин дарда Аллоҳ субҳана ватаоло шифои комил битияш. Бародарон, хоҳарони гиромӣ, бетараф набошем, биёд, якҷо шавем, кӯмакш кунем. Ки чӣ қадаре метавонад: 10 рублай, 20 рублай, 100 рублай, қудрат ба тавоноӣ. Яъне бине, ки модараш аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад. Модар, субҳаналлоҳ, барои фарзанд чӣ коро намекунад? Барои фарзанд рӯи экран мебирояд, барои фарзанд аз мардум кӯмак талаб мекунад. Яъне барои чӣ? Барои он ки фарзандаш дар пешаш соқу саломат бошад. Бародарон, хоҳарони гиромӣ, бетараф набошед. Ки чӣ қадаре метавонад, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, дуогӯ бошед. Салом.